Асосан ин деҳа бисёр таърихи кӯҳан дорад. Пештар ин деҳаро ба номи Чуянчӣ ном мебурданд. Дар ҳамаи маъхазҳои таърихие, ки чӣ дар Бухоро буду, чӣ дар Бухорои Шарқӣ, дар китобҳо қайд шуда омадагӣ аст. Ягона деҳае, ки дар ҳамун харитаҳо ҳам ба ҳуруфи форсиву ҳам ба ҳуруфи лотиниву ҳам ба ҳуруфи кирилӣ чоп шудагӣ, Чӯянчӣ қайд шудагӣ. Ай қисмати болои ҳамин Чӯянчӣ, яъне ки аз лаби дарё болотар, ман ин майдоне, ки мебинед, инҷа вақташ ба бисёр майдони васеи кушоди хушрӯ будагию дар баробари ин вақти баҳор ҳамин лола, ҳам қадар гули лола мешукуфтааст, ки тамоми ҳамин даштҳо, ҳамун вақте ки аз дур нигоҳ мекунӣ, ҳам хел суб сурх шуда ҷавлон мезааст. Номаш аз ҳамон вақт пайдо шудагӣ. Вақте шуда, ҳамиҷа лолазор будагӣ, ҳамин дашт будагӣ, қишлоқ будагӣ, не, ҳамин лола саб сурх будагӣ. Вақте ки меоянд мардум, ҳамин хел лолазор мераванд. Вақте дар назди ҳукумат барои талаб кардани ин қишлоқи ҳамин хел мардум омадиянд, мегӯяд, дар ҷо мегӯянд, дар як лолазор мешавад ном, номи лолагӣ. Хусусан мардуми Лолагӣ ба кишоварзӣ машғул аст: боғпарварӣ, кишту кор, пахтакорӣ, чорводорӣ, мурғпарварӣ. Хулас, хоҷагии халқа ҳамаша аз ӯҳдаш мебарад, кор мекунад, хизмат мекунад. Барои чӣ деҳаи Лолагӣ овозадор, номдор шуд? Барои зебогиш, барои мардумӣ ба фарҳангаш. Поёнда як канал буд тамоман. Аз соли 1959 ҳамин канале, ки ҳозир мо истодагием, ҳамин канала коркар карданд барои киштукор, барои пахтакорӣ. Аз ҳамон вақт сар кардан, мардум саҳми худша дар соҳаи хоҷагидорӣ гузошта истода, кор карда истода. Сатҳи зиндагии мардум, гуфтан дар кор, бисёр хуб аст. Ҳамин деҳа қариб ки аз ҳамун давраи иттифоқ то ҳамин давра яке аз деҳаҳои пешқадами ҷумҳурӣ мебошад. Пештар ҳамин маъракаҳои ҷумҳуриявии наврӯзӣ ман ҳамин майдони ҳамин ҷа будагида мегузашт. Ман ҳамин майдонда мегузаштак маъракаҳои наврӯзӣ ҷумҳуриявӣ. Ҳамаи аъзои ҳукумат омада ҳаминҷа иштирок мекарданд, ҳам аз ҷумҳурӣ, ҳам аз ҳамин ноҳия. Ҳамаашон инҷа як майдон ҷудо кардагӣ буд, ҷои гӯштин уҷа ҷудо кардагӣ буд, ҷои маъракаи калони бузкашӣ, мобайн ҷои консерт, хафҳои пая буд. Уҷа боло мошинои зил мемонда. Уҷа ана гурӯҳи шодравон Одина Ҳошим бо худаш, гурӯҳи Зафар Нозим бо худаш, гурӯҳи мана Мастонаву апай Нигинаву дигару дигар бо худаш ҳаминҷа ҳунарнамоӣ мекарданд. Аз худи Душанбе намоиш медоданд. Ҳамина бисёр наворҳои хуб мегирифтанд. Ин ҳамун деҳа аст, ҳамун деҳае, ки бисёр бо фазилатҳои хуби ҳамин суннатҳои наврӯзиву ҷашнҳои садаву ҷашнҳои меҳригону дигар ҷашнҳоро дар ҳамин ҷа пешвоз мегирифтанд. Аллакай медонистанд, то сатҳи ҷумҳурия медонистанд, ки ҳамин деҳа мардумаш бисёр ташаббускор аст, ташкилотчӣ аст. Меомаданд ҳамин ҷа, ҳамин сабтҳоро ба навор мегирифтанд. Зимистон беҳтарин омади сол, барвақт боронгарӣ, барф, ҳамаш ба вақт шид. Ина ҳозир барф барои замин курпаи замин ай, борон, об. Ана ин фоидааш бояд ай тобистон чӣ мешавад, маълум мешавад. Зимистон бисёр зимистони пурфайз, мутобиқ ба деҳқон. Деҳқон сараша бардораду кор кунад, меҳнат кунад, худаша нишон беҳад зимистони хубон. Ҳозир мо 517 хоҷагӣ дорем. Аз ҷон агар ҳисоб кунем, қариб 8000 нуфуз аст дар деҳаи Лолагӣ. Ба зами ҳамаи ҳамин Мардуми сарбаланди деҳаи Лолагӣ ободкор аст. Мана бо соли гузашта ба миқдори қариб 4 километр деҳара асфалтпӯш кардем, ҷуборои деҳа бетонпӯш кардем. Мақсад мана е оғози соли 2025 ба 2 километр дар посёлка роҳҳоя сангфарш кардем. Хулас, ай пайи ободӣ, ободкорӣ мана саҳмҳошона дар мактаб мардум бисёр саҳмгузор ҳастанд, ободиро дӯст медоранд. Масъалаи чорвадорӣ, масъалаи боғпарварӣ, деҳқонӣ, кишту кор, ба ҳамин масъалаҳо зиндагӣ мекарданд деҳқонҳо. Мардум дар замин гандум, ҷав, зағир, нахӯд, ҷугори мака, семечка, лубиё, мош, ҳамин чӣ маҳсулоте ки ҳаст, ҳама ҳамин дар замин мешавад. Хусусан дар деҳаи Лолагӣ тамоми маҳсулот мешавад. Ҷувори мака мешинонанд, дар бехи ҷувори мака лубиё мешинонанд, ки ба қатори чӣ мехезад, ба қатори ҷугорӣ. Бо пушташ помидор мешинонанд. Ҳамин худи се чор ҳосил мешавад. Мардак мекора, деҳқонӣ мекунад, гандум, гандума мегирад, ҷава мегирад, ҷошда дига ҳосил помидор, картошка мегирад, ҷои картошка дар лубиёю помидору маҳсулотое ки бо то тирамоҳа меравад. Ватан и модарае, ватан беҳтаринай, ватан ҳавои тоза, ватан нафаси тоза. Рафта ай ватан беватан мешӣ. Мана ако ай Тоҷикистон буромадагӣ нестам, дигар ноҳияҳо рафтагиам. Вақте ки мерам, ина як шаб ё ду шаб хоб мерам, мебиём, акун ҳамин қишлоқи худам ба медаром, каҷгардия мошин то мехӯрад, хиёл мекунам, ки бӯи биҳишт дар димоғам мерасад. Барои мо беҳтарин ҷо, ки мо дар ҳамин ватанмо саҳат саломат зиндагӣ мекунем ё ки хурсандем, ягон камбудӣ нест дар ватани мо. Шукр ҳамешна, бачам, шукр, шукри ободӣ, шукри тинҷӣ, шукри амонӣ, шукр мекунем да. Охи, бачам, мо модаро ба ҳазур сармона мемонем, хо мерем. Дар 70 рафтам, 10 та фарзанд дорам. Фарзандои ҳамаша ба хонау дар кардагиём. Гуфти чиё, инами калон кардаму, меҳнат кардаму, ҷон кандаму, инаё навераҳаком, инаи, гуфти чиё, ҳамсояҳо дар, гуфти чиё, зиндагӣ мо ҳама корро мекардем, ба гову, ба молу, ба хонаву ба дару ба фарзандо, ҳамая хонадор кардем. Хайнами корҳои тоҷикӣ худомон охин мекардем: оши тупа мекардем, шакароб мекардем, фатирруған мекардем, инаи умочҳоро мемолдем, умоҷ мемолдем барои касалиёра, барои саҳатҳора. Ха, як хелша бе қатиқ, як хелша ба қатиқ мекардем. Ина ҳозир боз буромадагиаш сирқ дар дуруни кокутӣ медозем, райҳон медозем, пудина медозем. Беҳтарин хӯрок шакароб, қурутоб, чанголӣ, ҳамин чизҳои бобигия истифода мебарем. Умоҷ, оши бурида, оши тупа, каш, гандум кӯча мегӯем, мана ин чизоя мекунем, отала мекунем, ҳама чизоя дар деҳа истифода мебаранд. Маъмулӣ ҳаст ин корро. Хӯрокҳои миллӣ: мастова, гандум кӯча, далда, ана оши угро, шира. Ина умоҷ, ба ҳамин умоҷ шира мемоланд, бо дар касалиҳои зуком фоидаи сахт дорад. Биринҷова, ино ҳама авқотҳои миллии мо мебошад. Гӯшт мегӯянд, гӯшт, ҳамин гӯшта бисёри баъд гӯштам авқот хӯрдан ҳавай дида, ҳамин сад бор ҳамин ина лӯбиёам, лӯбия, лӯбиёи сурхака тар карда меҷӯшонанд. Вай медонӣ чӣ хел калос, вай дурунаш сафедаи бехимикат. Вай албатта ва фоида дорад дар организми одам. Бо дар дуруни кадуа медозем, нахта медозем, ҳар кадумаш хай райҳону пайҳону ва чака мехӯри, ки ура бо кадуи савзак медозӣ. Шурӯъ ки бачам мекунем, мехӯрем ҳам хел. Авқоти тоҷикӣ ҳеҷ вақт намешава. Хӯроки миллӣ мекунем, якум ҳамин дамарако дегои калон ба як аввал хӯроки миллӣ меандозанд, оши угро меандозанд, баъд якум мекашем. Ягон пеши ягон кас намегарда оши угро. Ин хеле агар тайёр кунӣ мехӯранд, тайёр накунӣ не, худошон хеле ҳавас намекунанд. Чӣ мехӯранд? Фақат магазин ролтон, мурғ тапа тайёр, охи тапа тайёр авқота мебиёранд. Леки ай ҳама авқоти бақувват ҳамин авқоте ки дар организми одам фоида дорад. Аку пештароҳо мебуриданд дар зуолаҳоя, ҳозир ҳама чи дар магазин. Мана ина ширеш дига, ина дар дег андозӣ, а ини магазина тамоман ширеш дига. И ба даст меандозӣ, вай дига хел мазза дорад авқот, а ини магазин меандозӣ, дигар хел мазза дорад. Бо оилаҳое ҳаст, ки тамоман чизи магазин намехӯранд. Хай, ҳаста дар ҳамин дар ҷамъиятам хеле оилаҳо ҳаста, чизи магазин намехӯранд, фақат чизи пухтупази худошона мехӯрад. Ҳаста оилаҳое, ки торт истифода намебаранд. Ина маъракаҳошон ба мерем, дар ҳамон маъракаҳо дар болои дастархон донагӣ мемонанд, қанд намемонанд, ҳамон чизи ҳунармандие, ки худошон пухтагӣ бошад. Ҳаста оилаҳо, ҳам хеле оилаҳо то ҳатто компот мекунанд, компот ба шакарам намеандозанд. Мегӯяд, вай ваяша мегирад, мегӯяд, витаминаш нест мешавад, мегӯяд. Замистон хосияти хубиш ҳамин, ки надидагии одамое, ки моҳ қати 2 моҳ, 3 моҳ намебинед, дар замистон ба хотири қуртоб, ба хотири шакароб, ба хотири фатирмаска мебинӣ, во мехӯрӣ, умоч, оши бурида, ин чизои талқон, ин чизои анъанавӣ бобигӣ ҳастанд. Ман ҳамин чиз ҷамъкунандаи ёру бародаро ҳастанд, мусафидо ҳастанд, бо ҳам мешинанд, мехӯранд, қисса мекунанд, гап мезананд. Хулас, ай гузаштагон дарак метиҳанд, ки мана ай мо пеш кӣ буданд, чӣ ободӣ карданд, барои деҳа чӣ корҳо карданд. Ҳамин чизоя гап мезанем. Мо иқдом гирифта, давоми кори гузаштагоя пеш бурдист. Ин хӯроке, ки мо омода сохтаем, оши бурида ном дорад. Ин оши бурида мо оши тупая мегӯем, баъзеҳо отала мегӯянд, ки и дар ҳамаи мавсими, гӯё ки фаслҳои сол ия истифода мебаранд, хусусан дар баъзе оилаҳое, ки ман ҳами аз ҳисоби сармо, зуком омадагиай, авқоти парҳезиай, метавонанд, ки я беравған истифода баранд, бо кабутиҳо, ба нами нахуту лубӣ, ки ҳама инҳо ё витамин ҳисоб мешаванд, истифода мебаранд. Бо баъзеҳо барои хушхӯр шудан аз равған истифода мебаранд, ки равғану манами картошкаву мана чӣ қадр ки мо дида истодаем, лӯбиё дораду гӯшту тамоми манами чизҳое, ки витамин дорад, аз витамин бояд истифода мебаранд. Хоб, бо баъзеҳо маъракаҳошон дар ина истифода мебаранд. Ин таоми хушхӯре, ки ҳамаи вақт манами ё ки дастраси, хусусан деҳаҳояй, манами дар деҳаи мо, ки деҳаи Лолагӣ ном дорад, ина бештар манами истифода мебаранд. Занҳои манам бисёр калонсоло дар хонаҳо нишаста, манам хел ош тупҳои хушрӯ омода сохта, дар назди пешгоҳҳои аловӣ нишаста, бо якдигар суҳбаткунон я истифода мебаранд. Манами дар маъракаҳошон, манами дар хонаҳо я бештар истифода мебаранд. Бо хусусан ман агар сабзавотҳо боша, агар аз сабзавотҳо манами витамин дора гуфта, мо бисёртар истифода мебарем, чака карда, ба кабутиҳо, ба занҷабилу ҳама тарафа қоидавӣ истифода бурда, манами истеъмол мекунанд, ки ба ҳама ҳаминами бемородам шифоя, шифоҳодам қувват, дармона, ҳама тарафа. Ин хӯроки миллӣ ё қадим мондагие, ки ҳама ина ба фикрам, ки нағз мебинанд. Мана тупа боло баромад, ӯ қадар вақта намегирад. Мана ҳозир мо мекашем тупаи тайёр шудагия. Дар ҳамаи тарафҳош чакка мемонем барои хушхӯр шуданаш. Қаламфорд истифода мебарем. Дар зуком и бештар фоида дора, ҳам иштиҳооварай. Мана омода шуд хӯроки оши тупаи мо. Ман ҳами бинем, ки чӣ қадар оши тупаи хушсифату хушрӯ шуд, ки одами сиҳату бемор ҳамада яка и хӯроки мо. Санги осиёмон ай Қаратоқ овардем. Сангтарошҳои кӯҳна буда, ҳамун сангҳоро мо ҷудо кофтем, ёфтем, овардем, ай нав барқарор кардем ҳамаша. Пурра кор мекунад, ба ҳозир пурра 4 соат кор мекунад. Аз чо ба соли 2015 кор карда истода. Ҳамина сохтем барои хизмати халқ. Ҳар худотон медонед, ки дар ҳамин қишлоқ мардум ғаллакора, деҳқонанд, ордошона меоранд, мисол мезананд. Барои саломатию барои манами касалиҳои қанду ҳар хел касалиҳо фоидаоварад ҳамин орди мо. Ғаллакоримон ҳаст, мо лолаги деҳқонимон ҳама ҷиҳаташ ҳаст, ҳамаи намуди деҳқония дорем. 810 та осиёб буд, дута, сета осиёби обӣ, дигараш барқӣ. Ба мардум хизмат мекарданд. Ваёи равғанкашӣ буд, равғани зағиру равғани пундора мекашидагӣ се чорта буд. Мардум хизмат мекарданд, халқа таъмин мекарданд. Осиёб ҳаст ҳозир, дута осиёбон кор мекунанд, осиёби обӣ. Ордам, орди осиёбӣ ҳам як намуд мезане, осиёби санги. Ва свети нест, мо свет истифода намебарем ҷудо. Ҳами овай, ҳами овқати санг, ҳами ови осиёби санги ҳам як намуд ордай. Орди паҳрезӣ мегӯянд ина. Паҳрез барои саломатӣ, барои ҳар хел касалиҳо, касалиҳои қанд, ҳар хел касалиҳо фоида оварад. Тавақтарошӣ ай қадимо мондагӣ, ай бобою буёмо, аз чӯби чанор, чормағз, зардолу ё сахтанда, ай ҳамин тайёр мекунем. Мо касабаи қадимия ҳушёр кардагим, мизоҷонаш ҳаста. Мисол, наметарошем аз чӯби ин ҳаст, аз чӯби чанор. Чанор, мисол, диаметрш 50 мешавад, 60 мешавад, метарошем. Ана боз мешавад аз чӯби зардолу, ана маиш бош мешавад чӯби чанор. Мисол, мебирем, тайёр мекунем чӯби чанорро. Ана вақти хел кунем, мебурем, рост мебурем, табақ месозем. Табақ як чизи анъанавӣ ҳаст, бобогӣ ҳаст. Табақ, маънои табақ сарҷамъӣ. Агар табақ бошад, одамо дар гирди табақ ҷамъ меянд, як саргузашт доранд, як ҳикоят доранд, як ғазал доранд, як гуфтугӯ доранд, як ободкорӣ доранд. Ҳамаш аз табақ сар мешавад. Дастаи дост метарошем мана. Ина мизоҷонаш ҳаст бисёра. Чӣ қадаре тарошем, мисол ҳаст. Агар молот ба сифат боша, ҳама вақт ҳаст, мизоҷон ҳаст. Баъд аз он ҷумла баъд инам тарошем, мисол дастаи бел метарошем, мана кедман метарошем. Чанд хай кор кунӣ, кор ҳаст. Кори бо сифати ҳалол кунӣ, ҳаста, мизоҷон ҳаст. Ина худо раҳматӣ бобомон мекард, тавақ метарошид, дастаи дост, дастаи киам хелиёр метарошид. Хурд будем, айдими ҳава метарошид. Мегӯ ки биё бачам, ёдгир, касаба дар корот мешавад. Ана ҳозир ҳамин касабаҳоя мо давом додастем. Чанд қадари мисол ба сифат тарошӣ, меян мегиранд, мебаранд. Ту тарошиди, шиди, шиди, меян бо гирифта мебаранд. Ман хел тайёр мекунем ана. Мана. Ҳамина аз аввал ай чӯби тар, хом, ай чӯби хома ки тарошидем мисол, мана меоя ҳамаша меҳнат мекунем. Меҳнати бобогӣ, меҳнати пеш, касабаҳои пеш. Мана мисол ҳамаш маҳсулотҳои дастия, даст меҳнат.